дар шароити хуруҷи пандемияи COVID-19 ва баста будани марзҳо, долонҳои сабз имкон додааст, ки интиқоли маҳсулот миёни кишварҳои Осиёи Марказӣ бидуни монеа сурат бигирад. ин долонҳои сабз дар чаҳочубаи барномаи идоракунии марзҳо дар Осиёи Марказӣ ё бонка, ки аз сӯи Иттиҳодияи Аврупо сармоягузорӣ мешавад, роҳандозӣ шудааст. ҳатто агар марзҳо ҳам баста бошанд, хушбахтона метавонанд, ки молу коло интиқол ёбад. хеле муҳим аст, ки бояд тавонист дар дохили кишвар ҳам дар ҳамин вазъият ҳам мол гардиш ёбад ва имкон дорад, ки аз тариқи долони сабз молу маҳсулоти Тоҷикистон ба хориҷи кишвар ҳам содир карда шавад ва ҳатто агар вазъият бадтар ҳам шавад, мо метавонем корро идома диҳем. ин матлаб дар нишасти натиҷагирӣ аз анҷоми марҳилаи нуҳуми барномаи идоракунии марзҳои Осиёи Марказӣ садо дод. нишасти мазкур аз тариқи онлайн бо ширкати бештар аз 200 нафар аз 8 кишвар баргузор шуд. аз тариқи барномаи идоракунии марзҳо дар марҳилаи нуҳум Иттиҳодияи Аврупо ба кишварҳои Осиёи Марказӣ бештар аз 6 миллион евро кумак кардааст. В частности, для Таджикистана за эти годы было приобретено оборудование, разного вида оборудования, в том числе это видеонаблюдение. аз ҷумла дар тӯли ин 3 сол барои Тоҷикистон ин барнома дастгоҳҳои наворбардории назоратӣ барои нуқтаҳои назорати марзӣ хадамоти гумрук тақдим кард. ҳамчунин бояд қайд кунам, ки дар замони хуруҷи пандемия бонка ва Иттиҳодияи Аврупо канор наистоданд ва бо дархости чанде аз мақомоти Тоҷикистон хеле оҷил кӯмаки молиявӣ ихтисос доданд. Республики Таджикистан срочно были мобилизованы финансовые поддержки. қарор аст соли оянда марҳилаи даҳуми барномаи идоракунии марзҳои Осиёи Марказӣ бо буҷаи умумии бештар аз 22 миллион евро фаъол шавад. гуфта шуд, ки дар ин марҳилаи барномаи бонка бар изофаи 5 кишвари Осиёи Марказӣ Афғонистон низ ба ин барнома ҳамроҳ мешавад.